صبح خیر دوستان عزیز، روزی سعیدی جمعه مبارک باشد. امیدوارم همه شما خوب هستید. тамошобинони азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо распродажа кардагӣ ҳастем. Паплиноша нишон диҳам. Беҳад паплинои фасонай аз сабабе ки кам мондагиай распродажа эълон кардем. Марҳамат дар кор шава. рақамҳои ватсапи мо дар рӯи экран ҳастай. нависед, доставка дорем. марҳамат, анаи беҳтарин паплин, дубайский паплин, санги дили ҷигар задагиай. И санг беҳад қулабда санг бисёр мерава. аҷоиб хушро омадай бинед. 150 сомон, 180 190 сомон буд. ҳозир боша распродажада 150 сомонӣ. марҳамат, некем илтимос аз дута боло заказ кунед, баъд равон мекунем. ина ино распродажан кам мондагия, ятаи дутаи мондагия барои ҳавай бо нархи арзон распродажа кардагиан. ҳаминам ба назар гиред ки мумкин тамом шава. инам ҳамин нарха дубайский 150 сомон. ҳозир то охири видеоро тамошо кунед. 130 сомоношам ҳастай. ана ина муд доинга ана ин доинг бошад. дидед сангои намхе ростак задаги хушру 130 сомонӣ распродажа. ино 160 170 сомон будан. ана баъд сангои минус плюс, сангои тетебо меган. ина паплинош паплини слингай ба фикрам. чежаткая? ҳа, дубайский паплин. ина сангои минус плюс. И 130 сомон. гили ам хе хушрӯи палима дора. касе даки маъқулай, марҳамат, метавонед дархост кунед. евростилай фасон меоя куртада. иҷада ҳозир распродажада бисёр тайёр кардаги материал. тамошо кунед то охири видеора. боварӣ дорум писандтон мебиёя. И 150 сомон сангои дилҷигарзадагиай паплини дубайскиай. ана баъд як гили фасони дига. иам паплини дубайскиай сангои анамхе дилҷигар. худаш материалаш аҷоиб фасон. 150. ана 150 сомон. гили беҳтарин 150. иам ҳами сангои дилҷигар. ина намудуш бошад дубайский. чанд сомон? иам 150 сомон. гили майда дора. материалаш паплини дубайский меган. ҳам хеле пиллаги бари мулоими хушрӯвай. пушаймон намешавед. ана баъд бо азанаи дубайский. ана ин бошад 140 сомон будай. дубайский паплин. нусхаи бо дигар хела дидед баргак. сангоям хеле задагиай дизайнаш. ишам фасон. якта дутаи мондагиай барои ҳавай ҳам дер накунед дӯстони азиз. ана ин намуд бо санги хамелеон задагиай. нусхаи дили ҷигар паплини дубайский да. иш 160 сомон. сангоша бинед чихе пурра задагиай хамелеон. аҷоиб хушро. қариб сангаш пулаш қариб ҳамашта сангаш ҳисоб мешава. ана баъд анаи фасон ям хамелеон 140 сомон паплини дубайский. ёдовар мешавам ки ҳамаи ҳамино қимат будан. касое ки ҳамешагӣ тамошобини мояй тамошо мекунанд ҳамаи видеои моро медонанд ки дар видеои пештара ҳамино чанд сими будан. мақсад 160 170 то 190 сомона нарх доштанд. ана иҷада боша бо як гили хушрӯви дигара распродажа кардиан. паплини дубайский 150 сомон як либосаш. санги ами дили ҷигар. сангиш сваровский. ана ихшру бо тете. материалаш рӯшанаки фасон. паплинаш дубайский ай? Дубайский. сангои минус плюс чанд смаиш? 130 сомон. ана ин боша як тамонда 130 сомон дӯстони азиз. марҳамат, дер накунед. анаи бо хушрӯ. анаиш 150 сомон. сангои дили ҷигар. марҳамат, распродажаи калонда биёед. нависе доставка дорем. мо фақат ба интернет кор мекунем. шумо нависе доставка дорем. иҷада ҳаст гили майда 140 сомон. гули майда сангои хамелеон. материали беҳтарини фасон. ина материалша бинед. сал қинак
140 гуфта дайра? 140 сомон. Баъд тигр будурам. Ана 120 сомон аям будай. Сангои тете дора. Дидед? Аҷоиб. Материалаш дубайский. Сабабе ки яктаи мондай. Распродажа. И тигр як дона мондагия. Дер накнед. Ина тамошобинони азиз, лёнам распродажа шудай. Чӣ тавре мебинед? Материалои лён аз 200 сомон боло буд нархаш. Ҳозир бошад? Ҳозирам ҳамин нархай? Аз сабабе ки аям ба якта мондаги? Аз инам кам монда будай. Набине? Лён, фасунак. Иш чанда? 120 сомон. Беҳтарин нарх. Дер намонед духтаракое ки харидорӣ кардан мехостед. Бисёр дар WhatsApp маям навистед ки агар аз продажа шид илтимос видео партояд. Барои ҳавай ҳам хе тасмим гирифтам ки агар ки шава дигар аз ин супас ҳар рӯзои ҷумъа мо анамин як навори распродажа шумода пешниҳод мекунем. Хулоса 120 сомон. Анаи дубайский чанд? Анаи 140 сомон сангои тете. Минус плюс. Материали дубайский. Гули хушрӯ дар ҳақиқат ҳам ранги ҳам хе розвича. Дидед? خلاصه دوستانی عزیز با همین ویدیوی распродажаи мо ҷамъ баст мешава. Умеддорам ки писандтон омад. Нависед бо пиратар дар бораи дастафкаш дар WhatsApp мефаҳмонам. Боқӣ саломат бошед. Хайр.